Хавлии Фуруши дар ноҳияи Ёвон, деҳаи рӯдаки як маҳаллаи Шамар, ҳавлии калон мебошад. Иборат аз 16 сотих замин, ҳавлии чоркунҷа ва 4 дар хона дорад. Дӯстони азиз, инчунин 2 тақхона, аловхона, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона ва оғоли дуошонага ҳамаш ҳаст. Дӯстони азиз, бо барқ ва об таъмин мебошад. Дар наздикиаш мактаб, масҷид, дорухона, мағозаҳо, ҳамашон бунгоҳи тиббӣ, ҳамашон қарор дорад. Марҳамат, наворамона шурӯъ мекунем. Ин бинои асосӣ мебошад. Дар ин бино 3 дархона ва 2 тақхона ҳаст. Дӯстони азиз, ва ин бинои иловагӣ. Дар ин бино як ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳамом, аловхона, ошхона ва дар охир як оғоли дуошонага. Ин бошад, дӯстони азиз, як 38 тонна об мебарад. Шурӯъ мекунем аз якум бино.